ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали ютуби хонатиҷа. Мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки дураи ватан ҳастен ва нафарое ки хонахар ҳастен. Имрӯз 19 январи соли 2025 хонатиҷа навор кард барои шумо беҳтарин навор. барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунен. дар навори баъдна дар ютубу, тиктоки, инстаграм реклама када дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем бе ягон пасрани хонаҳотона савдо када будем. ирӯза наворда ҳастай аз ҳисор хона роӣ кадан, аз ноҳияи ҳамадонӣ хона роӣ кадан, аз ноҳияи хуросон хона роӣ кадан, аз шаҳри ваҳдат хона роӣ кадан, квартираҳои фурӯшӣ аз дохили Душанбе роӣ кадан, хонаҳои назди ҳавлигӣ аз дохили Душанбе роӣ кадан, тарафҳои 7 километр, тарафҳои поёни Корвон ва дигар нуқтаҳои Душанбе. навора то охир тамошо мекунем, дар видео лайк мезанем, дар канали Хонатиҷа подписатсия мекунем. ман навора сар мекунам, то охира тамошо кунем. ба ҳар кас бовар када сумам роӣ накунем. дӯстон азиз, огоҳ бошед. мақсад ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудотиёб ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азиз, и ака мега ассалому алайкум ба ҳама. замин дар кораи аз территорияи дӯстӣ Ҷиликӯл, мақсад шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, ноҳияи дӯстӣ Ҷиликӯл, ҳамин территория замин боша ман мегирем мега, сунуша маслиҳат мекунем. кадомитон замин дорен? ай Ҷиликӯл дӯстӣ, рақамои 915 134 344 да занг бизанен. ҳамин ака заминхарай срочно дар кор шай. кадомитон наам хеле эълон дар корай, дар WhatsApp нависен одамои заминдор ака да занг занен, ака срочно мехара. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшие ки роимон када. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ, ҷамоати Қаҳрамон, ЖБ, кӯчаи 6 қарор дорад. 6 сотиқ замин масоҳат, ду дар хона кардагӣ. просто ҳавлиро бинен чӣ хел фасон париятка қатӣ. баъд хонаам хушрӯ када, мақсад ака проекти замонавӣ қатӣ кардганша, чотка хушрӯ, ремонтошам бад нест, фасони хушрӯ акай, ҳуҷҷато техпаспорт 100% ҳай, мақсад баракай. ду дар хона бо коридор дорад мега, кухни, баня, ҳуҷҷатхона дора, обсвет дора, ремонти замонавӣ, мактаб, масҷид, садик, аптека, балниса ҳамаш ҳастай. хоб барако мега 120 метри квадратӣ, нархш боша гарини арзонай, ебача ремонт табии 250 000 сомонӣ. ноҳияи ҳамадонӣ, ҷамоати Қаҳрамон, ЖБ, кӯчаи 6. хонаҳотона адресоша ранги ҳамин ака фасон када нависен, модароӣ кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳамин наворда ҳозир лайк бизанен, пешакӣ дар ин канали Хонатиҷа подписатсия кунен. баъд навор маъқул шида боша, дар ин таги комментария нависен ки Хонатиҷа ба пеш, баъд далши навора тамошо кардан бигирен. ана ин хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, дар Шаҳбур қарор дора. шаҳбурда 5 хона, 8 сотиқ замин дора, обсвет дора мега. хоб нигоҳ кунед, на алохона, баня, кухни, ҳуҷҷатхона, падвал, хулас ҳамаш ҳастай. касоне ки серьёзна харидор ҳастай, ҳамон нафаро ина занг бизана, масиҳат када мефурӯшем мега соҳиб мулк. ноҳияи Данғара, Шаҳбурда қарор дорад. худотон бо дӯстон, харидори аниқтон занг занен. нархшам 230 000 сомонӣ мега. шумо дар 230 000 сомон 8 сотиқ замин, 5 дар хона харидорӣ карда метавонед. дӯстон, марҳамат, занг зад бо далшин масия кунед шумо.
мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан боз дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабуз. 7 сотих замин, 3 дар хона, 155 000 сомонӣ бо муомилаи созам дорад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап, рақамҳои ватсап, 2 рақами ватсап, 1 та рақами дастӣ рӯй кардан. наздикишда обсвет ҳаст дора, мактаб дора, аптека дора. хулас ҷои тенҷай мега занг бизанен, маслиҳат карда мефурӯшимша. 155 000 сомонӣ дӯстон. хоб ами бовар мекунен ами хонатиҷида фақат хонаҳошона видеонавор карда рӯй мекунан. бовар карда ишам як давлате мода. хонаҳотона дӯстон бараки бигирен видеонавор кунен, мода рӯй кунен. хелда мақсад дар видео фасон наметова ростакида. бараки бигирен аму понни видеода ҳамаи ҷой аму гирдаманаи хонаҳо метова да фасон карда рӯй кунен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ рӯй кардан ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна деҳаи хушманзар, 8.8 сотих замин, 2 дар хона кардагӣ, 1 веранд, 1 хонаш мега 730 ба 330, дуюмиш 5.5 ба 4.20, верандаш 5.50 ба 2.50 мебошад. ганҷуру аловхона дора. ганҷурхонаш мега стиляж севайной 4 ба 3. хуб аловгаҳаш боша мега 5-3, баня алоҳида ва ҳоҷатхона заминӣ дора. замини курам ҳам дора, дарахтои мевадиҳанда ҳам дора. хуб мақсад аз ҷумла сев, баъдан зардолу, бодом, нок ва ғайраҳо дигар намуди меваҳо дар ҳавлӣ вуҷуд дора. ҳуҷҷат надора. як қарори тоқа дора мега наздикии роҳи калон, мактаб, масҷид, бозорча ҳамаш дар наздикиш ҳаста мега. нархи хона 245 000 сомонӣ боз савдо карда мешавад. дӯстон, хонаҳотон агар худмон рафта видеонавори фасон карда дар ютуб, тиктоки, инстаграм, ютуб канали Саудо ТВ, Хона ТЖ ва дигар каналҳо ҳами ҳаракат мекунем дар 4-5 ютуб канал, тиктоки, инстаграм, фейсбук ҳама ҷода рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фақат бепасрединг мо кор мекунем бачаҳо. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, раҳи Науда қарор дорад. якум этаж, духонага 42 метри квадратӣ. бо арзонаш мекунан, нархшам гарини арзонай дар якум этажай бо темболи. нигоҳ кунед бачаҳо азиз. 330 000 сум нархи квартира. дуҳуҷрагаи 42 метри квадратӣ бо арзон мешавад. рақамҳои дастӣ 3636 ёки ватсап 66 21 да ҳами ҳозир занг бизанен, боз маълумоти пураша аз соҳиби квартира бигирем бачаҳо азиз. 330 000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстон, маслиҳат карда чахчах карда бигиренша. чандум лайк заден, ҳатман дар ин таги комментария нависен. ҳастаи нафарое ки якум бор дар ҳамин канали мо меҳмон ҳастена, навора тамошо карден, навор маъқул шид ёки нашид, хонаҳо арзонан, қиматан, ҳамаша фикротона нависен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Хуросон 4 дар хона 124 000 сомон нарх, 25 ёки 30 сотих замин дора. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастай. мақсад фақат мегирӣ данумад мекунӣ. мактаб ҳаст, магазин ҳаст. хуласи гап ҷои созай, ҳама чӣ дора. кули ҳавзам дора, оғил дорад, свет ҳамаш ҳастай. хуб конкретни харидоро боша, агар серьёзни харидоро занг бизана, хеле ба сум 124 000 сомон камтар муомила дора. алиши вариантам доран. мақсад ягон мошин боша, агар мошини арзонтарак боша, агар болои бо суммун битан, ина хеле вариантам дорем. марҳамат дӯстон, кадомитон харидор ҳастен, кадомитон серьёзни харидор ҳастен, соҳиб мулк да аз номи канали ютуби Хона ТЖ ҳай, Саудо ТВ ҳай ёки аз номи тиктоки, инстаграми Саудо ТВ ҳай занг бизанен, иншоалло бо ягон сум муомилатон мекунад дӯстон азиз. фақат дар рафти навор ҳами чӣ қадаре метонен ҳамин навора лайк бизанен, падилиса кунен, бо беҳтарин кор мешавад дӯстон азиз.
мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд, ки дар шаҳри Душанбе 7 километр пеши автодромда қарор дорад. доми 4 этажа. шумо навора то охир просто фасон карда тамошо кунед дӯстон. эътибори хушуб бутен. хонаҳоро мо ами дар видео чӣ хеле нишонтон метаҳем, ҳамаша тамошо кунен. анаям нархиш мақсад нархи бад нестай, арзонакай, арзонтар мондан ки савдо шава. пеши автодром доми 4 этажа дар 4 этаж, як ҳуҷрага 32 квадратный метр. нархша 315 000 сомонӣ мега. рақамҳои ватсапшон 78 38. ҳозир занг бизанед аз номи канали ютуби Савдо ТВ. документҳо сатвоиза мега. ремонт люкс. хона бо ҳамаи шароитош ба сумми тоҷикӣ 315 000 сом. ба доллар боша 28 600 доллар. ба рубл боша 2 620 000 рубл ки бо савдош мекунанд. худотон бо маълумоти бешарша занг зада бигирен. навора тамошо кардан мегирен. хонаҳоро чӣ хеле фасонаи хушрой. беҳтарин хона агар ки маъқул бошад дар рақамҳои соҳибмулк занг мезанем, маслиҳат карда мегирем. дӯстон азиз, фақат ва фақат хонаҳотонро ранги ҳами ако видеонавор кунен. агар хоҳем ки ба зудӣ савдо карда битем, адресҳоро фасон карда нависен. мактаб ки ҷодай, хоб масҷид ки ҷодай, садик беморхонаву боғча, мақсад ино ки ҷоан ҳастан нестан, об свет чиқалай, ҳамаи адресҳоро дармон нависонда роӣ кунен. хонаҳотонро ранги амака видеонавори фасон карда мода роӣ кунен. рекламаи фасониш мекунем. дӯстон азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшие ки роимон карданд. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд, ки дар ноҳияи Данғара 6 сотих замин, 3 ҳуҷрага. хоб 3 дар хона мега, дуташ 6 метра, яташ 5 метра, кухниш 4 метра, ванаш 3 метра, калидорш бошад 750 бариш 3. хоб дар пеши хона коллеҷ, донишгоҳ, садик, балниса ва дигаро ҳастай. боқимонда маълумотоша касе ки мехара занг бизана, мақсад адресоша роитон мекунад. зӯр азиз, ин амарамад дар ноҳияи Данғара, дар сентри Данғара хонаи фурӯшӣ роимон карданд. касоне ки территорияи Данғара хонахар ҳастен, ина када занг бизанен. нархшам нархи созай 400 000 сомонӣ. дӯстон, шумо дар 400 000 сомон ҳамин хонаро метавонен занг бизаненда харидориш бикунен.
номерҳои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспурен, бародаре ки заминшон дар кӯрай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.